салом дӯстони забономӯзам. Қисми нӯҳум аст аз силсиланамурҳои як ибора ба се забон. Хоб, ибораи имрӯза чӣ гуна ба ташаккур ҷавоб мегардонем? Яъне як нафаре бораи мо раҳмат мега, мо чӣ хел ҳамира ҷавоб гардонем? Дар тоҷикӣ мегӯем ки намеарзад ё ҳеҷ гап надорад. Ҳеҷ гап не, намеарзад. Ба забони англисӣ you're welcome. You're welcome. You're welcome. Ё no problem. No problem. Ба забони русӣ пожалуйста. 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 Ва варианти дуюм ни за что. Ни за что. Ба забони туркӣ бошад риҷа эдерем. Риҷа эдерем ва варианти дуюм бир шей дейл. Бир шей дейл. Хуб, ин буд қисми нӯҳум. То қисмҳои навбатӣ. Goodbye.